барои и ватан, барои ободии и ватан, барои и миллати тоҷик, мардуми тоҷик хун резондагиай, мардуми тоҷик ҷон шадодагиай. Ва имрӯз аки омада 4 та хоини миллате ки ин ҳами ҷамъ шидай, мехоҳем шумо дар бораи Тоҷикистон, дар бораи ватани мо, дар бораи мо чизе мефуратон биген, мо бояд хаб кинен. охи гӯш кине марае оқи падаро, аввалш ки ман 2 соли аввал ягон видео кардагӣ нестам, ман ягон чи дар бораи шумо гуфтагӣ нестам. ва шумо сагбачаҳо ҳами чиза якм хитон сар карден. ай ин ҳами Абдураҳмони Галубойтон ин ҳами чанд бор видео кард, ягон чи хаб кардам ва тоқат дар иҷа омад. ман бояд ки имрӯз ҳамун рӯзе шид ки ман дар бораи шумо гап занам. ман бояд шумо ҳаромора инем хали ҷотона нишон тем ки шумо дар ки ҷоен. ман шумо оқи падарора ай давраи зело, ай давраи бигем тамоми чӣ ман қатъи шумо суҳбат мекунам. ман шумо сагбачаҳоро мешиносам, шумо кинҷ, шумо я ҳар роми ин ҳами пул хирид чихе я мардума фиреб кинен, чико кинен, я каса пулша биканен, фиребш кинен, да я роҳ барен, телаш кинен, бихеза против давлат я гап бигаву бадалши паноҳш ба худо шава. шумо онамо қадар инсонен, шумо мардакен. вақти гап мезанен дар комментариётон удалид накунен комментариёи мара ай видеотон. то охира қатъин суҳбат кинен, чахчах кинен.